рӯзи 29 августи соли равон кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки комиссияи махсус аз вазорати корҳои дохилӣ чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашъадорро доир намуданд. далелҳои шаъӣ наздик 700 килограмм намудҳои гуногуни воситаи нашъадорро ки ҳалнома ва таъиноти судияшон ба тасвиб расидааст аз ҷониби ҳайати комиссия барои несту нобуд кардан пешниҳод ва чорабинӣ бо иштироки намояндагони воситаи ахбори омма, мақомотҳои прокуратураи суд ва дигар ташкилоту идораҳои марбута баргузор гашт. воситаҳои нашъадорро ва моддаҳои психотропие ки аз муомилоти ғайриқонунӣ гирифта шуда буданд ба тариқи сӯзониданд маҳв карда хоҳад шуд. аксари онҳоро воситаҳои нашъадорри навъи героин, афюн, бангдона ва ҳашиш ташкил медиҳад. ва ин воситаҳои нашъадорре ки маҳв карда хоҳанд шуд асосан аз ҷониби шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мусодира карда шудаанд. ҳамагӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 256 парвандаҳои ҷиноятӣ воситаҳои нашъадорро таҳти назорати комиссия маҳв карда шуданд. аз ҷумла 25 килои 265 грамм героин, 422 килои 688 грамм ҳашиш, 143 килои 892 грамм афюн, 37 килои 214 грамм бангдона, 5400 ниҳоли кукнор, 94 ниҳоли бангдона, 9 ампула фенобарбитал дар асоси иҷроварақҳои судӣ барои несту нобуд кардан омода ва дар оташдон бо гармии зиёда аз 1000 дараҷа сӯзонида шуданд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсияи Суғд аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. мусодираи маводи мухаддир дар мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои фаъолиятест ки барои ҳифзи саломатии аҳолӣ нигаронида шуда, ҳангоми натиҷагирӣ ва баҳодиҳии фаъолияти шуъбаву хадамотҳо ба ин самт таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашъадорро идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир буда барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани воситаи нашъадорро мусоидат менамояд.